чемпионат Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ охири моҳи апрел бинобар хуруҷи бемории коронавирус ба таъхир гузошта шуда буд. Пас аз судури ин қарор дастаҳо дубора ба тамринҳои худ оғоз намуданд. дар ҳамин раванд ҳайати пурраи қаҳрамони бисёр каратаи кишвар бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе низ дубора ба тамринҳои худ оғоз намуданд. дар ин рӯз яке аз футболбозони ҷавони тим Саид Мухтор Азизов ҷашни зодрӯз дорад. пеш аз оғози тамринҳо ҳайати пурраи мураббиён ва бозингарон зодрӯзи ҳамдастаи худро чунин қайд намуданд. футболбозони пойтахти кишвар тамринҳоро дар Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон воқеъ дар дараи зебоманзари Алмосии шаҳри Ҳисор доир намуда истоданд. ҳама футболбозони ҳайати асосии тим дар машқҳои дастаҷамъона иштирок доранд. тибқи ҷадвал мураббиён дар як рӯз 2 маротиба тамринҳоро роҳандозӣ намуданд. ба иттилои сармураббӣ тамоми ҳайати даста аз ҷиҳати ҷисмонию равонӣ омоданд ва ҳозиранд ки барои дастовардҳои назаррас чӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ ба таври арзанда ҳунарнамоӣ кунанд. Мы все очень ждем рестарта чемпионата Таджикистана. Все футболисты очень соскучились за своей профессией, за игрой в футбол, поэтому с удовольствием тренируются. Вот. Я думаю, не только футболисты соскучились, но и болельщики то же самое ждут начала чемпионата Таджикистана. Вот. Поэтому мы все в предвкушении начала чемпионата. Вот. Но, слава богу, все футболисты здоровы, вот. Никаких проблем нету. С точки зрения санитарной гигиены у нас все под контролем. Доктор каждый день меряет температуру у футболистов. То же самое в столовой есть спрей, который обрабатываются руки и, естественно, моются руки. Поэтому в этом отношении у нас, слава богу, все хорошо. Поэтому мы все в предвкушении, ждем 16 числа и хотим удачно стартануть в чемпионате Таджикистана. дар баробари обутоби бадан ҳамарӯза футболбозон машқҳои махсуси тактикию техникиро иҷро мекунанд ки ин барои сарқал додани маҳорати инфиродии ҳар як футболбоз нақши босазо мегузорад. Планы, естественно, те же, вот, как в чемпионате, так и в Кубке АФК. Все, задачи остаются те же. Коронавирус, да, влияет, но я не думаю, что настолько влияет в мире. Все знают, что какая ситуация. Не только мы в этой ситуации оказались, команды все в одинаковых условиях. Поэтому у нас задачи те же, никто не снимал. Поэтому ждем с предвкушением и чемпионат Таджикистана, и Кубок АФК. ҳайати пурраи тим дар ҳамин макони зебоманзар тамринҳои худро идома дода баъдан барои анҷом додани вохӯрии даври панҷуми Лигаи Олӣ санаи 16 июн бар муқобили дастаи Регар Тадаст ба майдон меояд. Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи кишвар ҷиҳати дастгирии дастаҳои Лигаи Олӣ пеш аз оғози чемпионат ба ҳама дастаҳои асосӣ таҷҳизотҳо аз он ҷумла сару либос, пойафзол ва дигар таҷҳизотҳои варзишӣ тақдим намуданд.